Ассаламу алейкум, ҳамватанони азизи ман, бародарони азизи ман, хоҳарону модарони азизи ман. Ман ҳамчун як ватандӯст, ҳамчун як муҳофизатчии ватан аз наҳзатиҳои ҳайвонсифат, аз наҳзатиҳои оқипадар, аз наҳзатиҳои лаънаткардаи Аллоҳ чӣ гуфтаниё? Маҳдии Кабирӣ вақташ дар худат власт дошти 25% пули Тоҷикистон дар дасти ту буд. Аллоҳ туро хор кунад, залилит кунад, бадбахти касиф, барои ватанот, барои мардумот чӣ кардӣ? Худо бизанера барои падару модараш валлоҳи қасам чӣ кардагӣ нест. ғайри ҳамун мақсад луқмаи ҳароме ки аяк кас мегирӣ меомад, падару модарашам мехӯрд. қатъӣ ба гап мезанем. Муҳаммад Иқболи Садриддин ин бадбахт наъузубилlah ҳам беимони шудагие ки вақте ки гузаштагои роҳбари давлат таъққурат мекуна, модари роҳбари давлат таъққурат мекуна ва дар шиному гапҳои қабеҳ мега, бо фатвоша худаш мебурад ки фарду рӯзи қиёмат ҷавоб метон. охир бадбахт лаъин пайғамбари худо ҳақ надошт ки як калимара, як ҳарфа мақсад бигирад дар ҳадисашу дар оятҳои Қуръон пӯш кунад, дохил кунад. Бадбахти паданалар мега ки ҷоиза мега қурат кунад, ин чӣ гап нест. Аллоҳ ира хор кунад. ин Муҳаммад Иқбол гуфтанем ки валлоҳи қасам вақте ки минбари муҳоҷир мекуна, минбари муҳоҷир ки мекуна, дар ҳамон хонааш 4 девори сафеда ӯ мебелое ки мебинем, ӯ шамое ки мебинем сутестай ва рамка қатъиява через камтур мондагия ки шумо мебинем ин Муҳаммад Иқбол ҳар рӯз офисда. Муҳаммад Иқбол як саги бу гирифтагия 4 девори сафедаю як партаи зарди мебелия ва компютере ки промоефир мекуна ноутбуки сиёҳа, дар параи ноутбуки сиёҳ ручкамона кард, неми қатай ручкаош мондагия, дар параи ҳамон очкиёша сафеда, дасташ хокистаранга сафеда, кавути осмония дасташ, се намуд ранга дасташ. охир Аллоҳ лаънат куна ин Муҳаммад Иқбола, хорш куна. Телефони дасташ 13 Pro Max харака кам дар промоефириш мебарад, хеле хушан нишон метавад. ин голубоям хеле адам хеле худ намоишӣ дорад. Телефони бачашам 12 мини буд, оли 13 гирифтагия. Телефони оилашам ҳамун хел ба падару модар ин мо кордор нестем, мо ба ҳамин худаш кор дорем. ина агар ки ҳамин гапи ман нотуғри бошад, бирояд пеши мардум ранги қасамое ки худаш мардума метавонад худи қасам бихӯрад ки занум 3 талоқ, ҳамун партае ки ман шитагим ҳамун парта зард нест буга. Бага занум 3 талоқи ман ҳамун компютере ки промоефир мекунам, ноутбуки сиёҳ нест. Бага занум 3 талоқи ғайри барнома, ман мақсад барномае ки тайёр мекунам очки мемонам. аммо очки ҳамихели рангаш нест. бироя бага ки ҳамиён нест, валлоҳи қасам ман пеши ҳама мардуми тоҷик мебурам, сар хам мекунам, бахшиш мепурсам ки амира ман тӯҳмат кардам. не ки валлоҳи қасам агар мардак боша рӯи Аллоҳ буга, бироя бага ки Эмомалӣ нуро дурӯғ мега, ман гапши надорам. Муҳаммад Иқбола мезгаронам. ҷамшед охир Аллоҳ лаънат кунад тура, худо бизаната, бадбахт тура давлениёт ноҷоя худот беморӣ ҳамун нарегӯ ҳамунҷа давлени бизана бимура, чишмуд ҳар дастани боло бурава худо бизанад. охир чем аймара ёрдам кардана, чем аймара меги дастгирӣ мекунам, чем аймара меги ки Германия роҳӣ мекунам, як падари касалӣ дорӣ дар ҷойгоҳу ҷома хова мемурӣ ёта дастам роҳӣ кунӣ ки ҳамунам бага ки ман фарзанд дорам. охир Аллоҳ лаънат кунад тура ҷамшед. чоя мехӯрем. алмази кал охир медонем ки хайта пушаймонӣ ай ҳамин ба группаи наҳзати ислом биромадану не ки пеши мо
бахшиш напурс, аз дасти мо ҳеҷ чӣ намеояд. Пеши ҳамон ҳукуматдоро бахшиш бипурс. мо ҳеҷ ка нестем, мо ҳамчун як шаҳрванди оддия мепурем, ҳамин хел ҳаққа гав мезанем. ҳаққа айну ҳақ, ноҳақ боша мегем ноҳаққа, ҳақ боша ҳаққа гав мезанем. ҷамшед охир алмаз охир худо бигирад сари ин кари тара падару модарат оқид кардага, авлодат оқид кардага, ҳеҷ қатъи гав намезанад. Намехелай ғаму дардам мурдести, ҷод ба ягон кас маълум нестай. Бо мора мехези таҳдид мекунӣ ки гӯшотона, гӯшои Исоқ Фариба қатъи гӯшои Эмомалӣ Нурух мебурад. охир бадбахт ту айхонат ва алоқасанд ба ҳамун ҷои коре ки мерӣ, ҳамун стройкада кор мекунӣ, ҳамун мерӣ тарсида мерӣ, ҳамун рида мерӣ, худо бизанад охир бадбахт. мемирӣ охир ҳамин таҳқирора накунӣ. ҷои мо маълума ба ҳамагон. боз мегӯм ки Москва город митиши деревни Челебитая дом 107 бизанед 0 Эмомалӣ дар ҳамун 2 этаж хова иншоаллоҳ.